Чё за попа, э, блин, и сара ё кунай? Маъруф, чия сағира? Сара ботекс кардӣ? Мега, ку красота требует жертва, сағира, амхелиш да, тадарха. Уи сара гел кадай савадо? И гел чӣ хеле ранги шампун, и сари тира да хеста рафт. Пашмои танав. Дард намеёбӣ ту, сағира, и чияе? Маро бисёр умный баде, мағзи сарат уже ҳами ай сарат зада буромад. Э, задар худ хояме. Э, гап неста. Вообще, ахи, модарзо дандонотон сафеда. Худо додаги акаҷо. Не, охи, фаҳмидем, худо ба чи мора ки дода, охи, мо ҳам худо дода, охи, мо ҳам банди худоем, просто мегум, чува шумо сафеда, мо не. Шумо худит сафедӣ? Не, именно дандонои шумо, ҳами мисол, ҳами мардуми шумо ҳамаш саб сафеда дандоношон. А бача, мардуми ма да ҳама сип сиёҳай ку, мардуми шумо да ҳама саб сафедай ку. Не, шумо чӣ хел бугум сиёҳен, Боракшоҷон, ту маро нафаҳмидӣ. Шуморо дандонотон модарзод сафеди хушрӯай, мегум, мисол, сафед метованд. Рожатон сиёҳай, ина мисол худат сиёҳӣ. Бача, худит да саб сафедай, ҳози ягон африкани да меорам, мегум, ина ҳамин оҷи маъруфай, мега, саб сафедай ку, хушрӯай ку, мада дандон, худо мада дандон додаги ака. Не, мебинем, медонам, дандонои хита дидим, раби ҳар як дандоное ки ништиягае, худо хита насиб кунад. Худо худата насиб, дард ба худат бироя, биро. Худит ништияги, акаҷон, худит ганда ништияги, акаҷон. Била, ман ҳамин возможно надорум да ҳамин пешти як бор бирам. Ҳамин то пеши тура рафтан чанд доллар расход мешавад, то ҳам ҷои хони шумо рафтан? Ча, худит ҳамин 3 сол файрод кардистум, наомадисти, акаҷон. Не, нигаҳ ки, ҳоли ҳамин ҷои шумо, мисол, кадом самолёт, як самолётда мешинӣ ё ки посадка дора? Авача, ма дар чор самолёт, чор самолёт машини ма да фурӯштум, барои худит нигоҳ мекунам ку, омадам, брат. Чор самолёт қати мери хони шумо? О, обратно туда, обратно мегай ку. Русия. Ина мисол, ина ҳози ман агар ай Русия бупарам ё ай Тоҷикистон ё ай Ӯзбекистон, аввал кадом давлат мепарам, ки ба пешта бирам? Ба фикрам, ай Россия ҳами Туркияда миям, через Туркия миям. Ай Туркия ки ҷо мепара, сразу ҷои шумо ё ки ягон ҷои дигар? Ай Туркия фақат ҷои мада меои, да аэропорта мегирам, ҳамин нони африканӣ да. Э, аэропорт чанд, аэропорт хони шумо чанд қад дур аст? Не, дур нест, акаҷон, фақат чӣ бугум, ака, 10 минут меом. Миср ай шумо дур ё Миср? Не, дур нест, наздик. Фаҳмо, фаҳмо, фаҳмо. Кор ҳаст ё ма бирам, мақсад, такси бигардам, мешава? Фақат баран мехоҳ. Вала зура ҷои шумо пас ем, Боракшо. Ҳамуҷа кадом давлата, ҳамуҷа кадом давлата марду зануш либос намепӯшанд, мегардан? Учтон Индия гиҷай уҷа? Э, яда чӣ бугум, ака, алалаша, ака, чёрно-белая, ҳамин Наташа Паташа ку. Охи, не, мақсад, ини худат ай кадом модели, ту чӣ хеши тоҷикиро ёд гирифтӣ? Хел тоҷикиро ёд гирифтӣ? Мо гудак бидем, Боракшо, гудак бидем, дар Ютуб кинои Спартака медидем, як давлата нишон медод, унам синои ҳамон Африка ки ҷое буд, белибос, бе ҳеҷ чӣ мегаштанам, хали марду зан мегаштанд. Мо орзу мекардем, ки ҳамонро бошем, гудакӣ монда. Ҳаста акаҷон, биё дар пеш да нигоҳ кун. Ҳамун хеле ҳамҷо ҳаст? Ҳастай ба худо, биё нигоҳ кун. Ба чӣ ба охи зангирӣ шумо да хина 70 та гов, била 70 гов мети, як зан мегирӣ, пиздец, як қашоқие. Инҷа да вақти зан мегирӣ ку, қимата, қимат ба. Охи 70 та гов, ӯ бо ягон чи дига меёра авсу ё ки не, 70 та мебари мети, ё ҳамун мебара акав додару отаву очаш мехӯрад? А бачам, ҳами пайғамбар да мега зан, халини зан, халини зан. Фаҳмидам. Ту ина 70 та гӯсфанд ӯра мети, бо маърака мети, ҳамсоятонро файрод мекунӣ? А бача, шиқили ҳамсоята файрод мекунӣ. Ош мекунӣ, ӯ ҷода авқот мети? А бача, ши бугум, гов мекша, одамода файрод мекуна. Молодец, машалло. Ҳамун чӣ бугум, дар китоб сурати Ясин да мехона. Молодец, ба худо зур. Баъд сурати Ясин да мехона, дара маҳкам мекунӣ, ҳамаи маврад да тамом ака. Света мекишӣ, тамом. Шумо да ин мо да падори очаш ме, як шав то як шав, ду шав места, мемра бира. Охи гуфти ҳамра аз як боро мега навшам, охи рӯзу мети ин мо да очаш то бихенара буду хона места, 2 рӯзу 3 рӯз хона. Уҷа да мекунӣ. Э, шумо да дай баъд хушрӯ меги, бире аймусу бигире, аймусу меги, ята бигире. Э, акай Ҳоҷимар, ба худо, ба худо қасам мехӯрам ку, акаҷон, биё як зан метобтуда. Охи не, ҳеч хали як як бора ҳамун Ёсина мехонам, света мекуша, тамом, мило мерава, мерава. Ичхе як як бора ту ихе наку, девона. Ба конечно, ҳами шумо дер зан мегиред. И шумо да лёгкий бад буда, ба худо молодец. Отав очаш ме ягон шав места ё ки хали нами ҳамун рӯз мея, ай духтаршон безоран, хушон мисол мемонанд, ҳадава чак мераванд, ки лишь бы духтар ма бигирам? А бача, шебагум, вақти Ёсин до мехона, тамом, а бача. Тамом. Хеле хатир, хеле. Очаш, акаш мисол шаво наместа? Тамом. Молодец. Охи мо дама миқлар кунанд, ава чама гири, очаш ме 2 рӯз места, бо баъди 2 рӯз мерава, бо мебинӣ, ки пага хоҳарш гулу гулзориён день хоҳар маю, бо обратно, бо бараш, бо биёрш, ҳам расход дорад. Муборак шо, ранги нав газ шерегровка мекунанд, ки бо чӣ мекунанд, замкнут мекунанд, бо пропускать мекунанд. Инам хали шидагия, бовар кунам, туи маърака одамо. Шумо да зур, молодец. Барои ҳамин қимата, значит, и Муборакшоҷон, мақсад ки дар шумо 70 та гов мети, ҳамин состояние ки уже салон ая, хали гашт пашт, пробег нола. Авача, хаб ку, авача, хаб ку. Тоба, тоба, тоба! Не. Астағфируллоҳ ку, акаҷон, бе кабинети 14. Не, ини хали мешава ку, мисол метавонӣ ки уҷада шумо дами хали мешава ки бева бигирӣ, мисол бева, ина мисол заное ки ябора шушон ҷидо шидагия, мешава бигирӣ? Дар шумо ҳам хали ҳастаам, хали тӯй мешава ё ки халиё бепалай, чӣ хали ай? Иҷа да ҳар хелай, брат, ҷо ҳаст. Охи чӣ ҳар хела? Чӣ Э, астағфируллоҳ. Э, ҳоҷи Маъруф. Астағфируллоҳ. Муракшо. Давай. Мисол ина мисол бигирем, як бор ту зан гирифтагӣ, ҷидо шудагӣ, бо зан мегирӣ, мисол як духтаре ки як бор аз шу кардагӣ, ҷидо шудагӣ. Шумо да мақсад ҳамхалиё ҳаста мешава? Иҷода бисёр духтарое ки ҷидо шудагиай бисёр нестае ка. Камай, кам. Камай. Ҷидо намешава. Муборакшо. Конечно, мардак. 70 та гов бута зан бигира, оё ӯ занак ӯ чӣ хезана и дар насибат ира худо медона. Агар ӯ занак ӯ ва шата қатӣ бизанад, ӯ мардак сараш намета. 70 та гови дига магарам ӯ 60 соли дига магарам кор куна, ба пули ӯ занам биёва. Конечно, шумо да несу хали. Мо да ин ҳамия се моҳ дар Москва кор мекунад, садовода уже пули зангирия кор кард. Бо мешинам мегам пули қалин қимат шудагӣ. Айлуинам хали модар қалби духтар дар замина камтар. Бояд қимат боша, бояд қимат боша. Ина намедонам. Чанд солаем Боракшо? Ма бачае тамом. Ту била бояд репер мешидӣ, барое ки ту мисол хали мехонди чиликоди хали қадд розай, бо ини хали риш чотки дандонот зурай, мисол ту бояд репер мешидӣ, ку ту авторитет мешидӣ. Лекин дар ҳамин дунё як гапе бугум, брат, вақте ки зан мегирӣ ко ака, оиладор да биги ака. Оиладора бигирем, мақсад ягон се-чор муддатдора. Падар оиладор да биги ака. Ягон оиладора бигирӣ, зурай, рост, молодец. Барое ки вақте ки хеле хеле мекунад ку хизмат намебаранд, мисол чӣ хеле муддатдора мегирӣ се-чорта. Бародар дора ака. Агар болаям хеле мардако бисёр бошанд, хиёл мекунам ки намемонам хали занак, ҳама соҳиби шу мешавад. Фаҳмидам. Мегум Боракшоҷон, и худат нағз мебинӣ, гулу кӯдака ба фикрам чӣ? Маълум ае ки мефорад қади кӯдакҳои майда бозӣ кунӣ дар хона. Як аз атош сарат билақа. Авача хеле гап накун, каҷон, илтимос. Яим Боракшо. Лавай, брат. Ма агар пеш ту бирам, ку ма тура як баром мекунам, ҳамҷо туй тамез гаронум, аз занат метавем. Ба худо ин бачаҳо гарани ёрдам мекунанд. Просто ма медуром, мисол мерам дертар бусуда мақсад. Ҳама Арабистон медуром, оли дертар истиёл ва ин наздикиё не. Ава ча худат метарсӣ, намеоӣ? Ба фикрам сип сиёҳ мешӣ, барои ҳамон ай метарсӣ. Ай Мадина бупарӣ мешава, усуно ҷои шумо рейс аста? Худат метарсӣ, намеоӣ. Ина овози қариб 500 нафар аст, 600 нафар ай, худат метарсӣ, намеоӣ. Сип сиёҳ мешӣ, барои ҳамон ай, брат. Ма ҳамунҷое ки бе либос гуфтӣ мегардам, ку ҳамунҷо мерем, ман нағз мебинам. Хеле бе либос ака, ина либос дурам ку? Не, кадом ҳамунҷо ки ҷое як району шудам, хеле мегардам ку? Ҳо, ака, абра нет, ака. Мендину. Ба номи пулдор мешидим ку, дар Тоҷикистон як хонат медодум, занат медодум, ҳамунҷо зиндагӣ мекардӣ. Паспорт тоҷикит мекардам. Ҳамин Раҳими Ғармиро бигӣ намешава як видео кунӣ, ҳамуро бигӣ акай Раҳими Ғармӣ мара як хона Душанбе бите, бугӯю занам бите, ба худо мекунам вай гарани акай дилкушода. Биё Аймуҷон Боракшоҷон, биё ба худо дар Тоҷикистон зиндагӣ ка, ҳама дӯстат медоранд, ҳама омадӣ чӣ меҳмон дӯст дорем мо. Зиндагӣ мекунӣ ба Ба худо, барои мардуми тоҷик да ягон гапи надорум, ба худо. Ё ки да ҳамин акаи Раҳим Ғармӣ бугӯ, ман Муборакшоҳи Африка бугӯ, ака, ман тоҷикиро медонам, ман мехоҳам, бугӯ, дар Тоҷикистони шумо зиндагӣ кунам, мара, акаҷон, як хонаву занам битен, дар ватан, дар Тоҷикистон кор кунам. Биё ҳамҷо акаи Мансур шом қати ай нимисумс ки мегардӣ, ягон корак да мемоната, кор мекунӣ, зиндагӣ ранги дига мегира. Ба номи Аллоҳ, мекунан вай ако дилкушодана бача, чуба не? Ма ду нафар, се нафар да ҳами Тоҷикистон да ягон гапи надорум. Ҳамо Раҳими Хармиай, Исмоилҷон. Любой ш мекунад, любой ш. Ҳам вақте хати ки Мансур бидӣ ку ва ма акай Мансур сухан кунам, ҳамаш мекунам, ба худо. Ин ҳами худат як видео ку, инам бикӯ, бугӯ ки инам гапҳои ман дидӣ, ман изо намекашам, ман мардак бора мегӯм, мара мефора ки зиндагита мисол чил дашиди, додар, акаҷон, зан надори, як каса зан додан, ин медонӣ чӣ қадар савобай? Як хона чия, як хонага мегира, метата, ту ҷувонмарди, мегирам, паспорт тоҷикит мекунанд, биги зиндагӣ ки дар ватани мо, зан биги, зиндагита бибар, бачаки ба нанг ба номуси, ба худо, мисол, как надо, тоҷикиро медонӣ, як зиндагӣ хушрӯак бибар. Дар ҳамин дунё ма ай гудакӣ да тарбият кардесту. Изоб мекашум, брат, изоб мекашум, брат, фаҳмиди, ака? Кадом ки изоб намекаша, инсон неста, ака, фаҳмиди, брат? Муборакшоҷон, ин насиҳатҳои маро ҳар хел одам намегӯяд. Медонам, изо мекашӣ, изо накаш. Не, изоб намекашӣ, инсон нести, акаҷон, фаҳмиди, акаҷон? Бачаҳо ҳама мешиносанд. Изоб бикаш. Муборакшоҷон, ҳамин бачаҳо ҳама мешиносанад. Ман ҷавобат мегӯм, ҳами як видео ки дар инами Раҳими Ғармӣ ку, унамо ака шогирдоша мегӯям, метанад хона. Ҳамин Тоҷикистон омадӣ ку, ҳамин дар бари акаи Мансур бош, Алло шоҳидаву ака зур нигаҳат мекунам. Мисол, ҳамин любой проблемаота буд мекунам, иншоалло, корта тенҷ мекунам. Меси дар уҷа, мисол, ҳеҷ кор нест. Алҳамдулилла, шукронаи Худо, Худо ҳаста, акаҷон. Ма дастаи ма кас да намемонам, брат. Ма ай любой мардуми тоҷик да як гапи бугум, брат. Ай любой мардуми тоҷик да 200 доллар дар кора да ҳами любой мардуми тоҷик да, фаҳмиди, акаҷон? Просто, Муборакшоҷон, медонӣ ман чӣ гуфтанем? Ба мақсади гапам ки хали ту биё, легенда мешавӣ дар байни блогерҳо, вообще-то гарени мешавӣ, барои ки ту ягона одами чёрный цвет и дар байни хали формагазино чизет мекунанд. Короче, тура ягон ҳамун ай зур мешӣ, зиндагӣ ранги дига мегира, шерин, а? Зиндагӣ ай худо меора, брат, алҳамдулилла, шукри худо. Лекин ба худо, эй, Тоҷикистон ҷаннат ай. Ки ай Тоҷикистон да намефурад? Ки Тоҷикистон да на дӯст намедорад? Ки Тоҷикистон ҷаннат ай? Тоҷикистон папеш ай, родной, фаҳмидӣ? Мефурум, бо мефурум, ауҷада зиндагӣ мекунам, любой ши. Ягум дар Тоҷикистон меши, аз хаб тамаи фоли як хонат мегирӣ. Ту худоро зора ки ӯ ҳада бия, била чота бисёр бад харкеша бизнес. Хати зари мада меом, брат. Ман медонам, ина дидӣ, ман як варианти зуру додум. Форат шаиб хонаши, ҳамо акай Раҳим метавона ёрдамат кунад. Дига айдаси ман ҳеҷ чи намемеборак. Шумо ранги Итолия сиғри ғаливия фаъолият мекунам, зиндагӣ ман мебарам. Эй, зинда бошӣ, акаҷон, зинда, бахуду зинда бошӣ, брат, ки ҷойда бошӣ. Меоем, аз духтареро меоем, ки мисол духтари худотарс, намозхон. Ихаи мо давхалӣ нестем, Боракшоҷон, ки ё мегӣ ёсина бихонанд, тамом. 3 рӯз, 4 рӯз ма уҷа хеш тавор меравм, места, 2-3 ҳафта оташ мерава, вақти очаш мисол места. Худ ай хариду парида, мисол, зайбат меши, ба мисол ба мо мероем, мерем. Мисол хеш таворш мерава, ана ба он светора мекушам, гуфти ку ӯ кор ба мебини уро. Ӯ послиҳо. Баъд ай хонаи мада мебура, мега э мубаракшо накуфтесту куҷо дай ку. Э акай вади маъруф. Ҳамин чира агар хона битан ай Тоҷикистон моҳираро мегирӣ? Авача мардак несту, мегирам шува не. Тамом шед баша. Иншоаллоҳ ана мура никоҳ мекунам, метемам. Ҳам беҳтаринам. Тамом биё ака. Куша ҳама кора мефири, ҳамин любой одам ай надоштан любой кора мекунам. Ҳамин хона дошта бошӣ, тори сарат начакаку, соҳиби ҳама чӣ мешавад. Фаҳмидӣ? Иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ, ҳама ба амри Худо ай. Тоҷикиро кӣ нишон дод? Тоҷикиро як хирхани ай, носкашидӣ ай. Муборакшо, ҷои шумо дар хали хатбарӣ, ини хали духтар мисол менависонӣ ку, хали коро неста, телефонбарию номер бигирӣ, чахчах тоути неста, я? Ҳаста. Ҳаста? Виза. Охе чӣ хел ҳаста мегӣ, вешна зангат мезанам, дар тури хона гардад каш хоб. Мебинам дилам барот мезанад, ҳоли хима мебинам. Эй оҷи маъруф. Эй ба худо худит бача зури баъд да акаҷон. Дӯст медорам ба худо. Зинда бошӣ ки ҷойда бошӣ акаҷон. Тунам бачаи зури просто я бало кунӣ зан биги шери нар хали биё Тоҷикистон да зиндагӣ кун. Ба худо изона каш пага гӯш ки чӣ ко ку Муборакшо 5-6 буд ёра биё дар пешит бимон, маҷбур шон ку гира кунанд гудакои ҳамсояро. 2-3 занаки дигара бимон, ӯ бигӯянд ки мо отчишем, я дигаш бигӯяд ман холашам. Ҳама каса гира кунен, дар акаи Раҳим видео мисол бигӯ мара хона битен. Ба метанад меой худат биё, ба бигӯ ки ӯро бигӯ мара сир кардан, ман ина Тоҷикистон зиндагӣ мекунам. Дигар ягон хеёрдам ман пешти бирам, ман иншалло насиб пешти агар бирам ку Муборакшо. Ҷавоб бид мегӯм ҳамҷа туи тира янам де мез гаронум ку, унам мардими Африка, унам пеши ҳамсоётон шикшон мегирам. Хеле бихе биё ака. Муборакшо, ҳамин ҷои шумо чӣ хели картай, чӣ хел шумо да пул мефурам? Пул фуридан чӣ хел дар картай? Карта чӣ хели дорӣ? Иҷа да ягон карта надорам, карта парта да надорам ка. Иҷа ба ном фамилия роҳӣ мекунем. Ин шумо да хали ранги ина мо мисол давраи пеш очам қити отам бояд гав мезад, мерафтем дар қишлоқи мо я телефон буд. 15 сим медодӣ, ду агар яке зан мегуфта муштарӣ машғул карда шуд ку, мегуфт ки ви пултон тамом шуд. Аллоҳ шоҳида, орзу мекардем ки як бор камтар, ду бор гудок мерафт, хар мегуфте ротон тамом шуд, нокиёи антен дора кунам харида. Вале бояд Муборакшо. Бихе биё. Охир бурам буҷа ман чӣ кор мекунам? Ман рӯзро харвонӣ карда мегардам. Ягон Авача уҷа да ягон сари хеле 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 сари калай хеле хеле мекунӣ, сар мефурим, сар мебурӣ, хеле хеле ку авачае дар кор нест ака. Хеле бихе биё. Охир мерам унҷа чӣ гап мешавӣ? Хали движениё ҳаст кор бор. Да ҳамин дунёда мега бин, дунёра бин. Дунёра бин мега. Ман иншоаллоҳ ҷои шумо ҷои Ҳамин ягон чизои ҳазрати Билол мондагиам уҷа ки бирем тамошо кунем аксар. Пагада ма виза рӯй мекунам. Мефури пагада виза рӯй мекунам. Охи ман ба киҷо мерам? Ҳамин чанд самолёт мепарам, ҳамин хаша бугӯ. Вақте ки ҷои худат да омадам ку, чанд дар дуруни чанд самолёт да хестум, фақат омадам. Ин ҳамин таи Тоҷикистон рафти ҷотон чанд самолёт париди? Аввал Туркия париди? Аввал Дубай да рафтум, баъд ай Дубай Тоҷикистон да рафтум, ай Тоҷикистон Дубай да омадам, ай Дубай Африка да будум. А, значит, ду ҷо меравӣ. Дубай прямой, значит, Африка мерафта. Чанд сум расход мешавад билети Африка, чанд сума? Ма як машин да доштум, ҳамон машин да ранги аксидент кадести ку рафт. Я мошин дошти, мошина фурӯхти Тоҷикистон омадӣ, сағира молодец бахто. Мошина фурӯхтаи Тоҷикистон омада. Мемирем бачаҳо муборакшо як бало ку ту видео ку дар ягон пулдорои тоҷик як хона дар Тоҷикистон падаркат ҳа чай ба намедонӣ тоҷикиро медонам. Тоҷики шумо хай просто аки дар Африка. Бовар муборакшо Аллоҳ шоҳида инам як бало ку бира дар Тоҷикистон як хонат бигирам. Як видео ки ягон ҷои айби шаҳр бишнес анамо акай да видео ку бугӯ илтимос мара хона битӣ. Мисолам гирам нола ки иншааллоҳ метаҳад. Мера Тоҷикистон занат метаҳад ҳамҷа зиндагӣ ку як паспорт тоҷикит мекунанд ё ба худо ҳамҷа бе зиндагӣ ку. Абача акаҷон вақте ки Тоҷикистон да миём ку як дафтаре ки ҳамҷа бес мақсад ҳамҷа бес унам бозор мозоро да мемонимуд кор мекунӣ ё унамо ягон ҳиҷома пиҷома амо акай Мансур қати мегардӣ ягон ҷо меоварди сусу зиндагита мебарӣ. Ту сами главный биё ҳамҷа зан бигӣ. Э акай Мансур да гапи надорум ба худои бача зури бад да акаҷон. Ту кайф кардӣ Тоҷикистон омадӣ, ҳам меҳмондорӣ дидӣ зура на? Дидӣ чӣ хел зура? Фақат ҳамин чавда вақти ифтор да мекунам ку, мекунам ку, одамо занг мезанам омада. Муборакшо киҷо да биё ифтор, биё ифтор хатимада, биё ифтор оша хеле қати тухм ай ку. Амро мегум дар инҷа хурди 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 рафти дар Африка у мутриба путриба чӣ хел шиди, чӣ кор шиди, чӣ хел дар ҷои карни. Иҷа да омадам, очай мада нигоҳ кард, мега эй чӣ хурдӣ? Хеле хушуд шиди, фарбин шиди. Э муборакшо, э муборакшо, бачаи зурӣ. Хай ман медонам ин ҳам варианти хуб. Ту як бало ку мегӯӣ ку аввал як хона бигир дар Тоҷикистон. Ҳеҷ пуле нест, ҳамин домбардоро ҳоли любоиш метавонам як хонаро битад барои реклама. 100 та видеот мекунам, бо 4 та видеот мекунам, шитоби муборакшоро Африка хона додам, гуфта просмотр мегирам, гуфта ҳама дар калонош мефурам. Лучи бугӯ ман ризою мара миллион видео кунем, бугӯ лиш би мара хона битен. На ки ҳама хуб, ҳама акай Раҳим дар видео ку як хонаи падкулуш битад, мисол бе худ ҳама чиз бошада, стиральный машина, холодильник, ҳама чи, шитоби ту 100% бошӣ. Ба худо ман ягон кас да намегӯям мада хона те хеле хеле ай ку. Ҳоли ҳоли ҳамин ту дар хонаи худтони, хонае ки худтон худат зиндагӣ мекунӣ, дар хонаи худтони собственно хонаи худтон да ёзӣ. Ози ма дар дигар ҷоем, ҷои ма да ганда чӣ бугум брат, ҷанг дора дар дигар давлат мези. Ҷои шумо ҷанг рафтеса? Абача Судан да бинавис тамом. Любойши мефаҳмем. Чӣ ба? Ту значи ауҷатон омадӣ уҷа месоди агар ҷанг да мегирифтан? Ҷои ма да ҷанг будаги ҳози дигар давлат да ҳастум. Наметавонӣ рафтан, билад. Ҳамин ҷои шумо ай давраҳои пайғамбаро азоб кашидагиан, ҳамхали ҷанг, қашшоқӣ, ҳамхали омадагӣ то ҳозир ҳаст мардуми Но дар ҳаҷ ман ягона одаме ки мебинам, ай ҳама бисёр тавбату ибодат мекунанд, ҳушаш ба авқот нест, ҳушаш ба ягон чизи дигар. Мардуми африканс, мардуми сиёҳпӯста. Ҳамин мебинишон гирди хони Худо ку ай саҳар то бегара таоф мекунанд, куношон бечоро ин ҳама қадр кафидагӣ. Мусфедои моро мебинӣ, бечора бачааш пул кор карда ки отам биро камтар дуо кунад. Вақти авқотхӯрӣ мешид, медавида, не тоба Худо. Аллоҳ шоҳид, ана бачаҳо, ман дурӯғ намегӯм. Ҳамҷа худтон пурсен, ҳам робалатотонро пурсен. Бисёранд мардуми ё ку гарани бисёр тоати ибодат мекунанд. Именно ҳаҷда ку ҳамхе мардуми ё таоф мекунанд, мегарданд, намоз мехонанд, дуо мекунанд ки Муборакшо ҳаҷ рафтагӣ нести, а? Не, нарафтам. Хали сураҳоро медонӣ, а? Ба фикрам ай туда бисёр медонам. Машалло, не, шумо бисёр медонед, Муборакшо ҷон, барое ки шумо бисёриё кӯдакотон Қуръон мехонанд, ҳамун хел зиндагӣ мекунед. Мисол мо гуфтем гапҳо дина рӯз мо фаҳмидем иси усуна. Э, алҳамдулиллаҳ, шукри Худо, акаҷон. Алҳамдулиллаҳ. Молодец, Муборакшо. Ба ҳозир ҳамин худат падар модарат мисол на акаву додарам ё гиҷоданд, апаву хоҳар, падар модар? Ҳастай, шукронаи Худо, алҳамдулиллаҳ. Ҳамиҷан ё ки дар ягон райони дигар? Райони дигар ака. Турам ранги мо ғарибӣ да, значит дар ҷои ғарибӣ дар кор кест. Блядь, на самом деле ҳама ҷо худаш ба худаш шаҳрош мисол дорад. Ина тай давлатат буромада рафтай кор. Хлебом, брат, хлеб, дакширагом, брат. На ки тай давлатат гирехти, значит ту тарсиди, гирехти, ту бояд месоди, мезади, ту чӣ хел фрида гирехтися? Авача хеле уҷадаш хеле намедонам ка. Ба худу кайф кард. Дора африкано хорам. Чӣ? Як коли ганда дора африкано хара. Па даку африкано меги хиди чи сағира отат бобид, эй додаҷон, ту касе ҳасти, как будто нав ягон касе ки тура билайра касе занг зад. Як касе занг зад. Муборакшоҷон, ай сар биё чах-чах кунем. Ба Худо ҳамира дастгирӣ кунам, бачаҳо зур мешавад. Як хона шудан дар ҳамин Душанбе, чия тоҷикиро медонад, как надо бирава зиндагӣ кунад, зан шудан зур намешавад бачаҳо. Ҳамира дилаш мекаша, бечора изо мекаша бикунад. Бовар кунем, битанаш як хона ку зур мешавад, гарани хирсанд мешавад. Авача представить кунед як африканец тоҷикиро. Духтарак нарасонда ки подписаться кунем, бо изо кашида смайлики даҳаша меқапаком хали монда. Бачаҳоам духтарака подписаться кунену личкаш дам. Ки ҷон бинависон ҳамҷа мақсад чӣ кор кардан дар кор ҷо ҳаст, бачаҳо мега мекунанд. Фармона кун. Ай ҳамиҷа медонанд, ай ба намедонед. Инсонҳое ки ман халиро мехонам, девона мешавам. Ту бор мӯи сар часпондӣ, о. Чӣ? Чӣ, чӣ, чӣ? Мега ту Русияро медонӣ, чӣ ба Путин хонад наметавонад? Не, акма шумо неправильно фаҳмидем, бачаҳо. Ака Муборакшо, охи мисол и ҳам мусулмонай бародар, ҳам мисол ҳамат мешиносенш, уже чӣ хелай аз душира ман нагуфтесам ки шумо хали грубо принимать кунед. Не, хали аз души как меҳмон блядь хонаш битен зиндагӣ кунам, бигарда ҳеҷ гап надорам охи. Ёд меги ман худам зан нагирифтес. Зан нагирифтеси, кор ку, паҳат рута сиё кадеси, бори қалин кадеси, рӯз дурӯз ҳамин я пашка эси хид 240 рубл шида. Дар рӯз ду пашка мекашӣ, ба бори қалин мекунӣ. Худо нигаҳбонтон, паноҳи Худо. Қалина қимат карданд. Дар реш